салом дӯстон, рӯз бахайр. Мо дар объекти 285 квадрата қатъи заказ маслиҳат кардем, гуфтем ҳамин ба наздикӣ мо қариб 4 та буд кардастем. ягон фермаи пуштон накурайда кори мо ҷамъбаст меша гуфта. тамошо кунед, ин тараф мебелишка, у тараф мебелишка, усу декорон, инҷа санго, ҳама полои ҳам кор кардастан. баъди ҳамон жалата ба фикрам камтари ҷа бо натиҷанӯшка масъалаи сторазо. ина ҳама пайдар ҳам коро гурум. ин хушрӯбия дигастай. бо ҳамин куҷои наре бо мебиёд ҳам дулид мекаши кем спалин дуре зебои шавни. ин санг бибинед дар ҳолати мурдагишта ба зебоисан санг ёнест. ина светови бурша дидасте. гарин бад омадага бо рафтим ай богин ҳавз бо вибр кардем чанд материал дига баъзе усто хай жалата мекунанд ки ҳамон сифати материалшон духтанаш душвортара кард. ин аввалния